дар доираи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ҷалби ҷавонон ба варзиш, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, рушди бемайлони футбол дар кишвар пайваста аз ҷониби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳар гӯшаву канори мамлакат майдончаҳои хурду бузурги варзишӣ сохта ба истифода дода шуда истодааст. Дар доираи ташаббусҳои созандаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар деҳаи Сомонёни ҷамоати шаҳраки ғарби ноҳияи Рашт дар доираи барномаи Шӯрои Олимпии Осиё лоиҳаи Олимп Осиё майдончаҳои варзишӣ, мавзеи обу тоби бадан бо таҷҳизотҳои зарурӣ, гулгаштҳо сохта ба истифода дода шуд. Масоҳати умумии ин мавзе беш аз 4000 метри мураббаъро ташкил дода, он аз як майдончаи варзишӣ барои бозии футбол, ду майдонча барои бозиҳои волейбол, мавзеи обу тоби бадан ва гулгаштҳо иборат мебошад. Майдончаи варзишӣ барои бозии футбол дар масоҳати 992 метри мураббаъ бунёд гардида ба талаботҳои стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ аст. Дар рафти сохтмони майдончаи варзишии футбол масъулияи сохтмонии баландсифат истифода шуда зимни иҷрои корҳо тамоми талаботи муосири сохтмонии иншооти варзишӣ ба инобат гирифта шудааст. Майдончаҳои варзишӣ барои бозии волейбол дар масоҳати 340 метри мураббаъ сохта шуда, он бо таҷҳизоти зарурии варзишӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳамзамон барои обу тоби бадан дар масоҳати 420 метри мураббаъ таҷҳизоти зарурӣ насб гардида, ҷавонону варзишгарон имкони васеъи истифода аз онро доро мебошанд. ва ман 5 маротиба дар ҷумҳурия мо ғолиб шудаам ва мо имрӯз ҷавонон ва варзишгарон шукр аз он мекунем ки чунин майдончаҳои варзишӣ барои мо сохта ба истифода медиҳанд ва мо аз инҳо истифода бурда як фахри ватандорӣ дорем. ва ман миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи футбол раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мерасонам ки чунин майдончаҳои варзиширо барои мо сохта ба истифода медиҳанд. корҳои сохтмонӣ дар мавзеи мазкур аз моҳи майи соли ҷорӣ оғоз гардида, он дар доираи маблағҳои лоиҳаи дахлдори Шӯрои Олимпии Осиё бо дастгирии бевоситаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар як муддати кӯтоҳ ба анҷом расонида шудааст. ҷавонону варзишгарони ноҳияи Рашт аз ин иқдом рӯҳу илҳоми тоза гирифта, миннатдории самимии худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои фароҳам овардани шароитҳои арзандаи машқу тамрин баён намуданд.